ту фикр мекунӣ ки он касе ки тра сохт дар муқоиса ба ту ақл, тафаккуру ҷисм дора. ту фикр мекунӣ ки ӯ копияи худаш кард. видеои имрӯзаи мо бештар дахл дорад дар ҳамон муллоҳое ки дар дохили нохунак мегӯянд ки худованда ба ақл, ба илм ва ё ин ки ба логика фаҳмида ва шинохта намешавад. албатта ки ин кори хел нестай ва ман дар ин видео мефаҳмонам абрад наша. ва барои он хотире ки ту атеист бошӣ, яъне ки атеист шахсе астае ки ба вуҷуд доштани худованд бовар надорад, ту бояд ҳамин қадар беақл бошӣ ки ба бисёр хатогиҳо бовар кунӣ. яъне ки атеист шахс нест ки бовар надорад, яъне ки атеист шахсе астае ки ба вуҷуд надоштани худованд бовар дорад, яъне ки по сути ӯ верующий, но бовариш ба вуҷуд доштани худованд не, ба вуҷуд надоштани ӯай. яъне ки чӣ хеле ки муллоҳое ки бо мегӯм дар нохунак мегӯянд ки ақли зиёд одама сабаб мешавад ки ӯ аз дин, аз имон хориҷ мешавад, ин хатоай. атеистҳо ба фикри ман беақланд, бесаводанд. майра доказат мекунам ва любой атеиста визов марҳамат қатима метавонанд ки баҳс кунанд, мавора мефаҳмонам. лекин ман фикр мекунам ки баъди тамошо кардани ин видео ӯ қатима дига баҳс намекунанд ва муллоҳое ки мегӯянд ки вуҷуд доштани худованда ба илму ба ақл фаҳмонда намешавад, баъди тамошои ин видео фикрашона дигар мекунанд. дар ин ҳолат ҳам кофир мешавад. яъне ки ин масъалаҳое ҳастанд ки дар инҳо ҷавоб гуфтан дар кор нест. фаҳмидӣ? ин чизҳоро мегӯянд ки суолҳои мантиқӣ. ҳамада салом алейкум, хуш омадем ба канали Сем Шарипов. бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. маълумоте ки ман дар ин видео гап мезанам дар асоси эътиқоди як шахси шидагие ки ман дар ӯ шахс бовар дорам ва ӯра бештар ҳурмат мекунам аз як хел муллоҳои дар нохунак будагии мо ки ба он нигоҳ накарда ки ӯ шахс мусалмон нестай, лекин тарзи фикраш хубай ва ҳоло шумо бо ман розӣ мешин. фикрое ки ман дорам барои вуҷуд доштани худованда ва ба худованд бовар кардан, ин хеле ҳам оддия, хеле ҳам осонае ки ҳатто кӯдаки мактабхона фаҳмонда мешавад, лекин муллоҳои мо наметавонанд фаҳмонда. тамошо кунен ва гӯш кунен ба диққат, видеоро нагзаронен. тамоми мавҷудоти рӯи замин ба дараҷаи худшон ақл доранд. дар баъзеш ақлаш поёнтара, дар баъзеш болотар. мисол мегирем дар муқоиса аз планктонҳои зериобиву моҳӣ, ақли зоғҳо ва шимпанзеҳо болотара. аз одамизод боша, аз ҳамаи ино дида болоай. дараҷаи шӯрнокии тамоми мавҷудотҳоро агар ки мо дар як қатор бимонем, дараҷаи зинаи ақлии мавҷудоти заминиро ба даст меорем. ва ҳар як зинаҳое ки мо мондагием, агар яке аз аъзоҳои зинара бигирем, чизе ки дар поёни ин зинай барои шахсе ки дар худи ин нуқта қарор дора беақл ҳисобида мешавад, яъне ки дараҷаи тафаккуруш аз ӯ пасттарай ва чизе ки аз ин зина болоай барои ӯ нофаҳмоай, яъне ки ӯ имконияти фаҳмидан ва қабул кардани ӯра надорад. ва маҳз ҳамин хел ҷаҳонро мебина одамизод, яъне ки дар зинаҳои ақлӣ агар ки мо қатор бугзорем, одамизод зинаҳое ки аз худаш поёнтарай ӯра чизҳои беақл меҳисоба. мисол мегирем агар ки мо аз зинаи одамизод поён фуроем ба зинаи пашаҳо биёем, паша фикр мекунад ки ӯ аз ҳамада беҳтарин офаридаҳоай ва ҷаҳон аз ӯай, чизе ки аз зинаи ӯ поён қарор дора. ин ягон чизи беақл, чӣ хеле ки мо отношени мо нисбати ҳайвоно, нисбати ягон кирми лоихира ки дигар чизай, барои паша чизе ки аз зинаи ӯ поёнтарай ҳамон хел фикр мекунад, лекин чизе ки аз зинаи ӯ болоай ӯра фаҳмида наметавонад. барои чӣ паша фаҳмида ва тасаввур карда наметавонад чизе ки дар зина аз ӯ болоай? барои он хотире ки байни ӯ хеле ҳам масоҳати калони физиологияй. барои паша тасаввур кардан ё ин ки фаҳмидани вуҷуд доштан ё ин ки тарзи ҳаёти делфин ин тамоман нофаҳмоай ва доираи ақлии ӯ ин кора қабул намекунад, яъне ки барои паша делфин вуҷуд надорад. мисол мегирем барои банан, яъне ки банани зарде ки мо мехӯрем хеле ҳам қиматай дар бисёр ҷоҳо. ҳар як чизе ки дар аз зинаи ӯ поёнтар қарор дора, ин як мавҷудоти якклеткаҳои беақл ҳисоб мешавад. барои он хотире ки банан ин як мавҷудоти бисёрклеткаҳа аст дар муқоиса аз мавҷудоте ки аз зинаи ӯ поёнтар қарор доранд. банан дар як ҷаҳони худаш зиндагӣ мекунад ки дар ӯ ҷа шӯълаи офтоб астай, намнокияй ва чизҳои химиявӣ. мувофиқи фаҳмиши худаш банан ба ақлай, аз рӯи нақша кор мекунад. ҳатто метавонад фаҳмида ки
баргои худша ба тарафи офтоб бигардонад, то ки витамини ура ба организмаш бигира. Лекин дар як лаҳза маймун меояв банана канда голӣ мекуна, мехӯраш. Банан тавоноӣ надорад дар доираи ақлу фаҳмиши худаш ки вуҷуд доштани маймуна дарк куна, лекин дар як лаҳза голӣ мешава ва ними ҷисмаш нобуд мешава. Барои банан як кори ғайриёдӣ ҳастае ки қувваҳои болоӣ дар ин кор таъсир расонданд. Ҳоло шумо мегӯед ки барои шинохтани худованд муқоиса байни банану маймун чӣ алоқамандӣ дорад? Шумо фақат подробно гӯш кунем, бе пауза, бе гузаронидан. Вақте ки ҳуҷум мекуна маймун ба банан, банан медонем ки чӣ мебина? Марҳамат, бинин. Ана ҳама хел чӣ банан мебина ва ана ҳама хел чиз ӯ мешнава. Яъне ки маймуне ки мо шумо мебинем ва шоҳидӣ аз он метем ки ӯ маймун банана хӯрд, барои банан ин маймун вуҷуд надорад ва дар ҳоли худаш банан ба фаҳмиши мо атеистае ва ӯро фаҳмида мешава, барое ки ӯ имконияти ин кора фаҳмидан надорад. Лекин факт дар он ае ки маймун дар асл вуҷуд дорад ва ба он нигоҳ накарда ки банан намедонад ки ӯра чӣ хӯрдестай, лекин маймун дарк мекунад ки ӯ банан хӯрдестай. Яъне ки аз ин мо дар хулосае меоем ки дар болои банан дар зинаи ақлӣ бо як ақли зиёдтар болотаре ки аз ақли банан бартарӣ дорад ва банан имконияти ӯра дарк кардан надорад. А маймун боша ақли болоие ва чизе ки аз зинаҳои худаш поён қарор дорад, ҳамаи ӯра мефаҳмад ва фикр мекунад ай ҳамада лидер худамон. Лекин не, иам хато мекунад. Аз ин боло бо зинае ҳастае ки ба ақлтаре. Яъне ки зинае ки аз маймун ақлаш болотаре, ин зинае ҳастае ки дар ӯ одамизод қарор дорад. Шумо ҳаракат кунед ки ба маймун фаҳмонед ки мулое ки мо дар қатиш баҳс кардем, ҳамун муло хато мекунад. То есть ки чӣ ҳам намега. Вообще мести қатиш ҳайхӯй када мерава. Попробуйте кунед просто бифаҳмонеша. Попробуйте кунед ки чем аз мулоҳое ки одаморо бераҳам мекунад, лучши канали SM Шариповро тамошо кунед. Просто попробуйте кунед шумо як маймуна ами гапа бифаҳмонед. Намефаҳма. ӯ имконияти ақлиш ба ҳамин намераса. Барои он хотире ки дар зинаи ақлӣ ӯ аз мо як зина поёнае. Ё ки ба маймун дар бораи искусственни интеллект ё ин ки мошинҳои Илон Маск нақл кун ки ӯ метавонад ки бешафёр ҳаракат кунанд. Барои маймун вообще тамоман вуҷуд надорад фаҳмиши интернету мошинҳои Илон Маск, связи телефонӣ дигар чӣ. Ва ҳатто ӯ одамизодам мебина, лекин одамизод барои ӯ як ҷисми баақлтар ҳисобида намешавад. Танҳо одамизод барои ӯ як мавҷудоте ҳастае ки ба ӯ метавонад хӯрок биёрад. Ва аз ҳамада муҳимтараш оне ки маймун фикр мекунад ки ӯ одамизодта идора мекунад, яъне ки управлят мекунад. Ба ягон ҳаракати худаш маҷбур мекунад ки одамизод ба ӯ банан бита ё ки ягон савзиёли қиматай, то есть ки ягон чӣ бита. ӯ фикр мекунад ки ӯ аз одам баақлтаре ва одама управлят кардааст. Но одамизод медонад ки ин хел нест. Медонад албатта, барое ки одамизод ақлаш аз маймун болотаре. Яъне ки мо шумо барои маймун як қисмати табиатем. ӯ ҳаёти мора, тарзи фикри мора наметавонад дарк карда. Яъне ки ҳамин хел мо ба хулосае меоем ки агар ки мо ба зинаи ақлии мавҷудотҳо нигоҳ кунем, ҳар як мавҷудотеро ки аз махсус зинаи ақлӣ агар бигирем, аз зинаи худаш поёнтара ӯ дарк мекуна, мефаҳма ва ӯро беақл меҳисоба. Аз зинаи худаш болотарра боша, ӯ дарк намекуна. Барои ӯ вуҷуд надоранд ино. Ва ҳамин хел то беохира. Шумо фикр мекунед ки сабзавот чизи мурдае? Бале, сабзавот зиндае. Ба тарзи худаш ӯ ҳаёт дорад. Лекин ӯ моро дарк намекуна. Ӯ имконияти ира надорад. Барое ки байни мову сабзавот хеле ҳам дараҷаи ақлию физиологии калонае. масоҳатш хеле ҳам калонае. Мисол, амёбаҳо ақли сабзавотҳоро дарк намекунанд. Аз сабзавотҳо боша ақли ҳайвонотро дарк намекунанд. А ҳайвонот боша ақли одамизодро дарк карда наметавонанд. Вагарна ягон аспа ту лаҷом зада дар болош сувор шида наметавонистӣ. Ана ки дар ҷои муҳимаш расидем. Чӣ хеле ки мо ба зина омадем, ҳар як чизе ки дар махсус зина қарор дошт, аз худаш поёна дарк мекард ва чизи беақл меҳисобид. Лекин аз худаш болора имконияти фаҳмидан ва тасаввурот барои қабул кардани ақли ӯ надошт. Омадему расидем дар одамизод. Одамизод яъне ки дар ҳамин зина қарор дорад дар ҷои 42. Лекин чизе ки аз ҳамин зинаи худаш поён қарор дорад, ҳамаи ӯро дарк мекуна, ҳамаи ӯро изучат мекуна, ҳамаи ӯро мефаҳма ва хиёл мекуна ба мисли пашае ки дар болои гӯҳи гов сайругашт мекард ва фикр мекард ки ин ҷаҳони май ва тамоме ки чизе ки дар поёни ияй ман дар болои сари ӯ баақлтарам. Одамизод ҳам фикр мекунад ки главни дар иҷа маем.
агар ки ягон чи вуҷуд медошт пас ма ӯро медидам ку мега. Лекин не, дари зина аз одамизод болотар бо ҳастаи мавҷудотҳое ки одамизод намераса ақлаш ӯро тасаввур ва қабул карданда, ба мисли паша, ба мисли растени сабзавоте ки ё ки банане ки маймун мехӯрашоне ки он наметавонад фаҳмида ки мара вообще чӣ хӯрд. Ва мо меоем дар мавзӯи атеисто, яъне ки чӣ хеле ки паша фикр мекард дар болои саргин чарх задан, шаф фикр мекард ки чизе ки дар поёни саргинай, вақти саргин як вселенияй, и ҳаёти май, ӯ фикр наметавонад фикр карда ва имконияти фикр надора одама дарк карданда, барое ки ақли ӯ то ҳамун дараҷаай, қатъи одам дар болои сараш гаштаестай. Ҳамин гуна одамизод ҳам фикр мекунад ки ӯ аз ҳама баақлтарай, ӯ аз ҳама дар чизи оқилтарай, чизҳое ки аз ӯ поёнай беақланд ва чизе аз ӯ боло вуҷуд надора. Агар ки вуҷуд медошт, мо ӯро медидем. Дар ҳамин ҳолат ӯ мешава атеист. Яъне ки атеист мавҷудоти беақлтарин ба фаҳмиши ма дар кураи заминай. Яъне ки одами бесавод не, одами бефаҳм не, одами беақл не. Мавҷудот, яъне ки майра муқоиса мекунам дар байни ҳамин зинаҳое ки мо гуфтем, банан, растени, амёба, моҳӣ, делфин, дигар чизо. Дар байни ҳамчун мавҷудот, яъне ки мавҷудоти беақлтарин дар кураи замин ман меҳисобам шахсеро ки ба вуҷуд доштани худованд бовар надора. Яъне ки шумо худтон дидем бародаро ки чӣ қадар цепочкаи зинаҳои ақлӣ омадагиай то болора. То бояд дар чиво беақл бошӣ, фикр кунӣ ки ма аз ҳамин хел эволюсия омада дараҷаи ақлӣ дар ти истодагиай ва аз ту боло дигар разум вуҷуд надора. Албатта беақлияй. Бесаводӣ не, ма савода қадр намекунам. Беақлияй. Кстати, ягон кас нафаҳмама барои чи ҳамин хел отношение дорум нисбати савод, ма метавонем бинависем, ма метавонам дар ин бора отдельный видео кунам, хеле ҳам шумо ҳайрон мешин. Барои чи ма ҳама вақт ақла аз савод боло мемонам. Барои тасаввур кардани дараҷаи ақлии одам, агар ки ягон одам биравад дар назди ягон кас худша бигӯяд ки ма сверхсила дорум, ақли болоӣ дорум, ӯро девона гуфта ба психушка мебаранд ё ин ки личени мекунанд. Ва барои тавоноии дарк кардане ки одамизод ба чӣ қудрат дора, мо метавонем бигӯем ки одамизод космос мепара, кайҳон парвоз мекуна мерава. Дар муқоиса мо ба мисли пашае ҳастем ки дар гирди ахлот дар назди туалет як чарх зада бо обратно ба хонаи худаш мерава. Мо ба ҳамун муқоиса карда метавонем хумона. Савол дар шумо, паша дар бораи космос дарак дора? Дар бораи вуҷуд доштани космос паша дарак дора? Надора. Локин паша фикр мекунад ки тамоми ҷое ки ман имконият дорум парвоз мекунам, ҳами тамоми вселения. Анаму гирди ахлоте ки паша парвоз мекунад, барои ӯ и ахлот вселения, тамоми дунёе, барои ӯ дигар ҷо вуҷуд надора. Мое ки мегем космос рафтем, тамоми вселенияро, кураи замина ҳама ҷоро дидем, дигар далши нестай. Атеистое ки мегӯяд кани худо мо ба ракета боло рафтем, худованда надидем, як бор пашаро ба ёд биёрен. Лекин ба ҳамаи нигоҳ накарда, паша ин яке аз мавҷудоте ҳастае ки бо одамизод дар як вақти замон дар як ҷо зиндагӣ мекунад ва тамоми мавҷудотҳое ки мо гуфтем ба зинаҳои ақлӣ фарқ доранд аз якдигаришон, ҳамашон дар як ҷо, дар як вақт, дар як макону замон зиндагӣ мекунанд, лекин аз зинаи худшон поёна дарк мекунанд ва аз зинаи худшон болора не. Парадоксш ҳамиае ки аз зинаи худшон болора дарк намекунанд, лекин ӯ вуҷуд дорад дар ҳамун вақти замон, дар ҳамун макон, дар ҳамун ҷо вуҷуд дорад, лекин даркш карда наметавонанд. Ва одамизод ба худаш савол метавад ки ман худоро агар бинам баъдан бовар мекунам, ё ин ки атеист мегӯяд ки ман худоро бинам ба бовар мекунам, раз худоро ки намебинам бароям бовар надорам. Савол, шумо метавонед бар любой атеист битен ки банан бояд чӣ гуна дараҷаи ақл дошта боша ки маймуна дарк куна. Вақте ки маймун меқапа ӯра, голиш мекуна, бифаҳма ки чӣ ӯра голи кардестай, ё ин ки худша аз ӯ ҳифз куна. Ва агар ки ҳоло ҳам одамо дарк накарда бошанд, барои дар муқоисаи фаҳмиши худшон ва вуҷуди худованд як мисоли дига меёрам ва ҳамин мисола шумо метавонед дар любой атеист битен ва ӯра любой хел матч кунед. Тасаввур кунед ки дар байни баҳр, дар болои як тахта, як ҷасади мурдаи саг рафтестай ва дар дуруни пашмҳои ӯ кайкҳо зиндагӣ мекунанд ва ин кайкҳо то ҷасади ҳаму мурда пусидаву нобуд шудана дар оҷа зиндагӣ мекунанд, аз ӯ мехӯранд
насли нав пайдо мекунанд, насли ва бо насл пайдо мекунанд. ҳар як кайке ки дар бадани ҳамин ҷасад зиндагӣ мекунад, ин ҷасад барои ӯ планетае ва ҳамун тахтае ки дар байни об қарор дорад, дар байни баҳр, барои ӯ вселенияе. ӯ дар бораи вуҷуд доштани ҷои мо, студияе ки ман видео кардаистам, хонаи шумо, Америка, Германия, Россия, Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон вуҷуд доштанашонда дарак надоранд ва бовар надоранд ин кайкҳо. Яъне ки дар байни ҳамин кайкҳои дар ҷасади ҳайвон буда метавонад ки якташ пайдо шава, бихеза бига ки берун аз ҷаҳони мо, яъне ки аз баҳр берун дигар мавҷудот вуҷуд надорад. аз мо чизи баақлтар нест, яъне ки метавонад боша атеист, лекин мо медонем ку ҳаст. ӯ фақат дар як ҷасади мурдаи саг зиндагӣ мекунанд ки дар байни баҳрае, лекин ӯ бовар надоранд ба хотири оне ки тавоноии иро фаҳмидан надоранд, барое ки ӯ изначална таваллуд шуданд дар танаи ҳамун саги мурда. дар ҳоле ки кайки дар дурун буда дар бораи вуҷуд доштани берна дарак надошта боша ва бига ки дарак надора, ӯ атеист мешава, лекин мо медонем ки вуҷуд дора, это нормально. Лекин агар одамизод бига ки аз кураи замини мо берун бо дигар мавҷудотҳо вуҷуд доранд ки аз мода баақлтаранд, ура девона меган. аз ҳамин хотир одамо мешаванд атеист, яъне ки меган бинам баъд бовар мекунам. барои ана ҳамин ман аз ҳама беақлтарин, бесаводтарин шахсоеро меҳисобам ки атеистанд. барои чӣ хотир мегӯяд ки бинам бовар мекунам. ту фикр мекунӣ ки он касе ки туро сохт дар муқоиса ба ту ақл, тафаккуру ҷисм дорад? ту фикр мекунӣ ки ӯ копияи худаш кард? як бор шумо бестем фикр кунед ки дар назди ҳавлии шумо метавонад ки дарахт боша. шумо ӯро бехша сис мекунед, об метенша, нигоҳш мекунед ки ягон кас зарараш ба ӯ нарасонад. яъне ки вуҷуд доштани ӯ дарахт аз шумо вобастагӣ дорад. шумо метавонед ки дар як лаҳза ҳаёти ӯро қатъ кунед. савол: оё дарахт дар бораи вуҷуд доштани шумо дарак дорад? ҳамада хайр, то видеоҳои оянда.